بچه جان ما هازی نمیده یا برنامه شدوندگی انم کارتشکا و پیاز پوست که ایستن در پیش کامیرا همین بعد یه نیم کارتوشکا نیم پیازا پوست کنی نکه ای بیو هازی آی عشقی رفتگی آچه جان بخش بچه تا کی قاپیدگ راهی کجان زنده دل ما روی خاک تو زنده نام در زیر خاکی زنده یکی مقصد پروس یک آدم زنده یکی هیچ در کنه نیست در می حیات یگان نه فایدم رسید نه منفیتم تو زنده نام در زیر خاکی возможности амора фамунда надорум не ки итак ма риск када амора фамунда аст доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равғане ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем барои нест кардани кир баровардани ришу мӯи сар дарди меъдаю безурётӣ доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад агар шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбеҳ шавед пас аз доруҳои протеин бетсия ва гейнерҳои соф савдо истифода баред доставка ба ҳама шаҳрҳои русия дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд рақамҳо барои тамос дар рӯи экран ба ширкати соф савдо муроҷиат кунем иншоалло дорои соф мегирем. салом алайкум бинандагони гиромӣ салом алайкум ба касое ки моро тамошо мекунанд ва дастгирӣ мекунанд имрӯз бародаро чӣ хеле ки хостем дар барномаи Rap Power шонем сира маҷбурӣ барнома мекунем озӣ пешиш мерем маҷбуриш мекунем ки ягомиш тайёр кунам далиш мерем ака шабоз чо карасин ака чо карасе ҳама хуб я 10 минут шид леле чико карашидем о агар рӯзӣ боше чӣ мегӯяд барои ҳамаи мухлисоне барои ҳамаи фанато якчи мехоҳам гӯш кунед не будь фанатом каких-либо знаменитостей ведь они даже не знают о твоем существовании будь фанатом пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалам ведь он тот кто плакал прося прощения за твои грехи 1400 лет назад дидем бародаро фанатики буданд але 1400 сол пеш бародаро ман хеле фаҳмидам ки ана барои мисол ва ёш умматош гиря мекардам гиря мекард яъне фанати дигар шахсе нашен мегӯяд ана ака мо тасмим гирифтем ки қад шумо як барномаи Rap Power кунем мо шумо ёрдам метем як картошка дорем шумо ёрдам метем мешава мекунем мехӯрем ша биёр намҷа бишинед ака ман меёрам картошкора чақчақ куне камера қатӣ оз ман картошка сат веза чақчақ куне камера қатӣ ман мерам оз картошкора меёрам ин намҷа пустиш мекунем мешава акаи шаҳбоз ин ака картошка кадомиш ман як хоҳиш дорум ака расчёти чанд каса бигирем расчёти ҳардумон ака биё аввал чи скори занг занем чуа чанд ҷои холӣ доранд ман як хоҳиш дорум ака ҳамин баъд янам картошка янам пиёза пуст кунен ака эй биё озӣ хай хоҳиша ака гирья карда мебахшӣ ман ягон шаҳр дар пой надодам пеш камера дар баъд хоҳишотам пайдо мешавад условиётон ин хоҳиша ака ин шумо оз медонӣ ака чӣ хеле гуфт розӣ карда мешава оз ман шумои хеле мегӯм ака агар мухлисотонро ҳурмат кунед ҳамира пуст кунед як гап мегуфтам камера мухлисоомаден чӣ кортон кунам он вақто заҳиват кардидам мухлисои мара ишки мухлиста ҳурмат кунӣ тарика ишки мухлиста ҳурмат кунӣ тарика вақто дили ҷигар я мухлисои мара хурдем агар мухлисоро ҳурмат кунед ҳамира шумо пуст мекунед ҳурмат мекунед не хай савол ҳурмат мекунед мухлисон ҳурмати мара дар муомилаи ман мебинанд дар репи ман мебинанд дар пиёзпускво мухлиси поври ман неста ки ҳурмат кард шумо ҳурмат мекунед пиёз чӣ дар кор картошка бриён ман пиёз нагуфтестам шумо гуфтедам мухлисотонро ҳурмат мекунед агар не ҳамира пуст кунед охир пуст мекунам май мехӯриш ман чуа охир ба ман чима пустиш кунам ох пуст кунед аввали реза мекунем картошка бриёни бе пиёз ман мекунам ин просто бамаза мекунам
یول پوست نشده اکا چه پوست نشده؟ اینا یو چیه اینا خیلی تا تو شکل کم بزنیم تا یا چشمتون سوختن اکا خیلی است ولی اینا بود اوجا باید ریزه کنی خب ما پیاز چی دار کن ما کارچکا بریون میکنم پیاز ندار سوس ندار چکا آی عشقی رفتگی بچه جان ما هازی نمیده یا برنامه شنوندگی هنم کارتشکا و پیاز پوست که ایستن در پیش کامیرا شا بچه جان دید با ساعت 11 میام ریزه شوق چی ما رو نگو کدش آخ ما یک باید یک قیصه نقل کنمش ما ریزه کنی قیصه هم خیلی بارو دارو یاروز هم چیزایی که اکثر اجرش دیگه مقصد خیلی همه ما شما بدونیم که اکا شعبوز هم سخت احترام میکنم مقصد شما گفته گاو میزنم خیلی نه تی گاو نمیزنم ده نشد ما بخش پیش گفت داشتیم که نشد احترام و حرمت و واژن ماریو نیتال که ما فکر میکنم هر یک آدمی که قدیم رفت آمد داره همه امینت داره همه روزی ای حرمت ای واژن ماریو گاب نیست اکا رحمت کلون انا قیصه خیلی اکی اکا شعبوز میدونه که قصه رو داشتی است که خندود معلومه که قیصه خیلی اکی اکا شعبوز میدونه که ما سخت احترام میکنم یا روز نداری ماشین شتاگیم اکا شعبوز ضروری ما چیزی را نقل دارم کاروچی گفته استم وای هم نقلی کداگی خدم همون فکرم خیلی سامنیبات دارم ده با آخری گفتم دا گفتم اکا میرم مقصد اکا گفتنی بدم که میرم شما پرسیدنی گفتنی بدم با خیلی گفتم اکا میگن صد به عقل باشه برای به عقل پرس هیچ خیلی بشه گفتم کی اکا شواز نگو که چی گفتم ما هم خیلی میشه کی گشت ما به عقلم با کی به عقل گفتم شما را که لا تو را به عقل گفتی از مقصد نفهمیده گفته خیلی جای دی نه آخراتش حالا بگو مقصد گفت که خیلی برای تو را به عقل انا با یک قیصه دیگه بردار یه روز دیگه ماشین در رفته استیم کاروچی اکا شعبوز ضروری اومد بعد نصش در پیش موندگی ده دم پیش این برد چی میگن بردچوک میگن چیگه گفت که اون نص گفت که بریز در دستم کم ترک خیلی در دسته چی خیلی نمی در دسته خیلی نمیشه ریخته کو مایل گفتم خیلی گفتم چند قم میکشن نصا همی گرفتم در دست اکا شعبوز دستم خیلی کرد گرفتم در دست اکا شعبوز هم خیلی ریختم که وای بیشتر بوده اکا شعبوز گفت ای قاک شب بگی گفته کی بیشتری بده هم پچکش گرفتم دست اکا شعبوز ای خیلی کردم که هم قریب میزنم بوشین کاروچی نشیده است گرفته دم نوسا ابراد نه پاکیتا که گرفتم کاروچی اکا شعبوز گفت او انا میشه او شما هم نوسا گرفتگی نبوده اسکی پروب کردن او میشه خیلی راحت خب اکا تمام بریم انا اینا ریزه کنی اکا ایرانی بعدی ایرو روغن داره؟ اون اکا پیولا داره نمی روغن نه؟ با خدای را ما روز دیدیم خیلی چای کردم خریب بخرمش جوش هم نزار چخیفه؟ به درشم ها پاپا بره نیستم کدام خکافم گفت تو بیا برو بترسم همه شب رزیم؟ شما پوره نکا اوخی ما او پاپا بره نیستم اولا کاین اینا وقتی آن دخته انا بعد بگیم برنامه اساسی با سرترک میشه و ده
бо чӣ хел уҷа баъзе саволҳое ҳастанд ки таланте ки шумо доред напроти фи таланти шумо мо савол метиҳем шумода ва иҷро кунем бояд май оли ира ба меандозем саволо ма сар кардам бигирам ҳоз тайёр шуд намакҳо меандозем намакҳо медозем яки ма якум бор дидам акам хелира мақсад ки дар картошка намакҳо меандозам хеле якум бор дидам биза буда чӣ кар агар шӯри бад наёяд зурбад ман хиёл мекунам ки шӯри бад меояд барои ки пиёла айним зиёд буд хаз бой қайга обуд медозем соус мешакаи главня обход шава фарқиш ёхи иҷа шумо айзи картенит кардем ку бояд айхтон артенит кунем ку ақаллан чени айзик мея ба маза зур омадеса ай буш маълум ай бовар мекунем бордору дар дили картишка бирон пиёла овандохтаги якаша бош бардора аз машмара даказат кину ки марио хеле дурӯғгӯя ҳози худаш гуфт ки пиёла ним буд айним зиёдтар хай ним зиёдтар ҳози дигаш мега ки ду пиёла яъне ки ду пиёлаи пурпура як пиёла ба 70%. набои тарик фошдод тамом ака тамом то пухтани картошка бирён намедонам картошка бирён бугӯ акира дальше то пухтани наму пиёз опус намекунем бод пиёз Девак, чего? Я вот завтра пиёз запуск мекунӣ. Ой, чӣ мереза, баъд савол мемедам, баъд хеле аввалиш пух карда мемонам, типа шо месида барнома гирия кардӣ, хеле тембошӣ накарда чи хитн. Агар хитам накарда бошӣ идеяшон додам. Хоб, ма дутара беста. Ина хатима беста брат додали ма. Не, мам, я чанси дадам ко. Фикрати пиши. Акали кана. Сине сол баҷои нас чайбат. Нас кани карна вадияк. Нигah интизор намешам тайхона ба яга сине сол. Ма уже миромантик, ма уже рабат яга. Ханда мегира ба нолаи гузаштан рӯи бит. Репи ман неву номи ту, буда шон бета шон набудам, ма бета шон набудам. Яки ба будан дар хона ҳар шон набудам. Я таҷама кумедам ку сине солам уже сидара сидата ки оля амади нарафта номи. Ну, я вафа сипар дорам, я ту микапатам. чикала ака иҷатонда чизи шида шида не ба чириктон такни не ози ба худои авқоте мекунем кунака мехрид хиёл мекунем дар лаҳзаҳои гӯрӯи чора ки имне лаҳзаи гӯрӯ хай ғариб шудай чора ғариб шуд хай на араб шудай араб шуд чора хай барои ки ягон саҳнаи хандовардай манам чишмам чӣ кадаи хуна қабилиздам давай сар куди саволота тамом сарш кунам аху саволо бояд сини камера да боша ака ту гап зад хума камера нигоҳ мекунам камеса ана мисол ки шумо реп мехонед мехондам мехондаед стили шумо мақсад барои амо репхония овозотон барои репхония вале мо кӯшиш мекунем ки зидди таланте ки шумо дорен ба зидди таланте шумо дар савол битем хоб ай ҳама репи ки шумо аз ёдш медонед кадома очаҷон бахш бачата ки очаҷон бахш бачата ки қапидаграи каҷамро медонед анамура бояд ки шумо шаш мақом бихонед очаҷон бахш бачата ки қапидаграи каҷа عاشقم گفته این تی خوب کدک حیاتی فچه ای موضوع برو هده ای وزن نگه ای بیت کروچی خیلی کروچ میشه شما گفتن کدک حیاتی شما نخوندن اکا باید یا میخوندن بیا ای سر تیموی چی داره مقصد تیموهای برمی خاطر نمیشه بیا کنه یک سوالتون بتیم میخوام که اوید یا مره پیختون شما شهر بتیم رپ ما گوش کردیم تا در جایی که مثلا من به مثال جوخ ما میگم که من میفهمم مثلا رپ ما از مونش ایسوشه ولی یک رپ شما را ما گوش کردیم پچتی نفهمیدیم چی باشه اگر که امروز با ازیار بدونی ختم هر یک چای خیلی سودا کرده بفهمیم به نهایت نقض میشود رپ ام خشتایت مای کاروچی ای خدا استاد میخوام که کارو کورو گند باشه انا امیر سلام بداری ایما بالا پایان ایما خوابی خب انا میرا شرطی چی معنی داره مقصد ای بداری ایما بالا پایان ایما خوابی خب یعنی که سلام کسی که تو
салом ай бедори ай ма боло поён ай ма хоби салом касе ки ту ба мартаба ту ба инсонгарӣ ту ба ақла ту ба савобат ай ма хела баланди мисол ман дар инҷа дар назар дорам мисол шоирои гузаштара кира бигем Саади Шерози аслан мақлум росига фанати Умар Хайём да бигем Умар Хайём ҳами бузургое ки ё дар ҳақиқат қориёи Қуръон буданд ё ки бедил чи хе мазмун дорад či хе мантиқ дорост хонашон амора дар назар дорам ки салом ай бедори айма боло поён айма хоби ту ба мартаба айма боло эле ту дар зери замин нима дар тори замин айма поён айма боло зинданом ту рӯи зиндадил ма рӯи хок ту зинданом дар зери хоки мақсад ман зиндаюм не ки ном надорам не ки мақсад ман зиндае ки мақсад просто як одами зиндае ки ҳеч дар кор нест дар ҳамин ҳаёт ягон на фоидаам расид на манфиатам ту зинданом дар зери хоки мақсад дар зери хокам боши не ки ту зиндаи ту номуд зинда мегӯянд ки инсон кай мебара ҳамон вақте ки аю дар дунё ягон нишона намемонад ӯ ченда инсон мебара ӯ мардаку қадар панду насиҳатҳо мондагиянд мисоли гап авқот тайёршиса даном рӯи зиндадил ма рӯи хок ту зинданом дар зери хоки ту мурдаи ту зиндаи беҷону ман мурда бар ҷони доштам ту савоб бар ҷом гирифтӣ ман гуноҳ бар ҷоми доштам мақсади гап ки ту зиндаи беҷону ман мурда ба ҷони доштам яъне ки ман ба ин ҷони доштам мурдагии ман ягон нишона ягон ёдгорӣ ягон некӣ намонда дунё ман мурдагиим а ту зиндаи тура хубиёт нишонаот мондагия тура панду насиҳатҳо то ҳозира ибрат мегирам мардам ва ту савоб бар ҷом гирифтӣ ман гуноҳ бар ҷоми доштам Умари Хайём ман вешна дар бораи ҷому май байд мегуфт таҳлилша гуфта мешавад ки ҷаҳон ҷому фалак соқӣ аҷал май халоиқ бо данӯши маҳфили май ӯ ҷоми май гуфта дар назар доранд марга дар назар доранд дунёро ғам азоба мисол мега ҷаҳон ҷому фалак соқӣ аҷал май ӯ ҷоми май гуфта дунё зиндагию мурдана дар назар дорад ки халоиқ бо данӯши маҳфили вай ту савоб бар ҷом гирифтӣ ман гуноҳ бар ҷоми доштам ту ба ӯ ҷом фаҳмонди дигаро аз савоб гуфтӣ ман гуноҳ гирифтам ба ӯ ҷоме ки бардоштам дуруни шоҳонаву ягвар дошта гуфтиу мақсад савоб гирифтиу ман ҷоми хидмқадӣ набарот гуноҳ ту савоб бар ҷом гуфтӣ ман гуноҳ бар ҷоми доштам бо чӣ буда умаш чӣ мекунад ту намеқапа не ба фикр вақтои ганда кас мислиш чиқираи ира чмо чӣ придумат кардем аз ями мефаҳмам бардаро советую номи трек чӣ буд ами трека мара ёте ёте мара ёте короче бидроин гӯш кунем ба ҳар сурат пасш мемонем я бор дигар гӯш кунем вақту ганда мантиқиш чиқири бада ту савоб бар ҷом гирифтӣ ман гуноҳ бар ҷоми доштам хонаи аввалтон то вақте ҷӯр шум ман меҳмони хонаи аввалтон то вақте ҷӯр шум мақсад одам то вақте ки зинда ҳай ҷӯшай баданаш рафтортон ман гуноҳ бар ҷоми доштам ман меҳмони хонаи аввалтон то вақте ҷӯр шум оинаи ман ақли шумо рафтортон дари ҳуштон короче ман меҳмони хонаи аввалтон то вақте ҷӯр шум хонаи аввалаи шумо яъне ки ҳамин дунё буд амарам меҳмонум дар ин дунё меҳмони хонаи аввалаи шумоем то вақте ки ҷӯр шум то вақте ки хун медавад аз бадан оинаи ман ақли шумо рафтортон дари пуштам мақсад ки оинаи ман ақли шумо шеърои шумо мантиқ мазмуни шуморо мебинам кайф мекунам ман дар во хидма мебинам ман дар во хидма меём ман дар во хидма мебинам ман дар во ҳаракат мекунам ки хеле бошам лек рафтортон дари пуштам шумо мақсади гап ки шумо рафтори шумо ӯ тараф буд рафтори ман ин тарафа дари пуштам рафторе ки шумо кардем рафторе ки шумо дар обрӯ дод иқбол дод савоб дод ман дар қафомай ӯ рафтортон оинаи ман ақли шумо рафтортон дари пуштам яъне ки ӯ сидаи ман дигас рафтестам ранги шумо рафтор надорам ман ранги шумо хоксор нестам ман ранги шумо прастой нестам ман ранги шумо чӣ хеле ки шумо айхидом метарзем чӣ хеле ки эмони мустаҳкам доштем ман ранги шумо нестам сад афсӯс ки даври мо дар ранги об набиад қинақ каждый шаг диска клуба каждый шаг мин юбка қати духтарак рафтеста ҳар як нигоҳи ки агит гуноҳ мисоли чиза дар назар агар имкон боша
барои ҳамин дар хонаи охират ҳамсоя нестем. Ту ақли ма рафтору миду чиз ҳамсоя нестанд. яъне ки ту ақл ҳама вақт инсон дар раҳи хуба мета. Ту ақл ту вариантҳои хуби ҳаёта диди карочи кади барои охиратат. ақл ҳама вақт мода мега ку ин кор медонем ку гуноҳай. ма рафторам не ки рафтори мо дига сай. Мо допустим наме одамое ки тамошо кестанд мисоли гап ҳамаш медонад ки дар компютари ақорат нависtan бе ҳичи болай нос кашидану болай сигарет кашидану болай як каса пас задану болай изои муъмин медонем ақл медонам иншоалла рафтор дига тараф рафтестай. барои ҳамин қадар хонаи охират мо ҳамсоя нестем. мартабаи тута биҳиштӣ мекунад ва мо ба ин қадар гуноҳмон биҳиштӣ буда наметавонем. хотя мо умед дорем ай худованд ки бахшандаи ва ваъдаи пайғамбармон муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам дар ёди мо ҳастай. ичто хади мо умед дорем ба ҳамун суратам мо ба мартабаи мо нестем ҳамсоя нестем. агар мо худованд хоста боша иншоалло ки мо ти худо дар биҳишт во бихӯрем бародар дар уҷа ки мо дӯст шем ҳамсоя шем мо не ки мисоли гап во дар ҷаннатулфирдавс мумкин бошам. биҳиштам яъне ки чандта мартаба барои чанд хел одамо ҳар мартабааш. лек камбағалтарин нодортарин одами биҳишт замини агароташ бигем чени ҳамин дунёи хилмон айда чени заминай нодортаринаш одаме ки ҳичи надорад дар биҳишт камтарин савоб дорад. акр та прикин ба ҳамин хотир мо дар охират ҳамсоя нестем уфтагием. خیرت همسایه نسته ما عقل ما رفتار رو میده چسان ممکن ما را یاد چخه سر کردی تو بالا علی خالید یعنی که تو در یک دوره گشنگی بودی خیلی کیف صفوات نبود نه که ای تو سر میگشتی ما آشپزی سر دگم نه که گشنایم حالی مقصد گپ که ما در این دوره سری و پریم در این دوره هستم که شکرانه خدا تمام ناز نعمت مهیا است همه ما وقت میتونیم انجام بدیم خوراک گرم میخواستکیمون بخوریم نه که تو ما گشنایم تو دوره دا بودی که هیچی نداشتی سوم نداشتی ما همه قدر خود داره با نفسی بار بیور ای بینامد تیوت چخلی بود چخه چشمی کور ای بینو چخه حواسی چشمی کور کردی تیوت بر کورید بر بینایی که کوری دنیای تو های смысл که апа ҷунунш десайда интересный тамоша ахидо хиёл мекунам ки яке барномаҳое ки ғайри тамошо кардан одамда манфиат мета мақсад тамошо мекунад ҳамин барномаи ман хиёл мекунам бародаро дальше мерем дальше бино чихе ту ҳаваси чашми кур карди ту ёте бар курид бар биное ки кури дунёи та яъне ки ту чихе мисоли гап тонисти нигоҳ накунӣ наиҷада гапоя духтар ҷилва дода пеши ту чихе сарта хам кардӣ чихе зани бегунаро дидӣ сарта хам кардӣ чихе тонистӣ чихе ту ҳаваси чашми кур кардӣ бино ки чизи ҳаром кардаи худоро надидӣ рута уст кардӣ чихе тонистӣ ки мо рӯзи дароз дар инстаграм дар ютуб нами мардаки гап нами ютуба бин видеои просмотри калон дора ки сурат ягон аруса ягон хел формачаи танг ё ки пачти голи нем хеле духтарако мора ёте гуфтагим ёте бар курид бар биное ки кури дунёи ту чизоеро ки ту кури сарта хам кардӣ надидӣ торикиро интихоб кардӣ ма курм дар дунёи ту чизоеро ки ту дидӣ ма надидесам дира байни либоси гарда ёте барои ма ташнашининира баби барда ай бача ёте марам шиканам пома кур кунам чашмома ёте бараҳнагардира байни либоси гармда ёте бараҳнагардира байни либоси гармда ту мақсад ту дар ича бузаргоро дар назар дорам ман умуман ки мисол ҳазрати умар разиаллоҳу анҳуро ки вақте ки гуфти гапо подшоҳ буд амир буд халифа буд не ки
خودش نمیپوشید وقتی که یک کس هم میدید که به لباس گشنه و تشنه کس نمیخورد. مثال ما همون بزرگا دا گفتگیم دا میجا که یا ته برهنگردی را بین لباس گرم دا تو داری возможность که خطا پوشانی نه که خودت نپوشیدی که یک کم بغل پوشانی یا ته ما دا تشنه نشینی را لبی برده تو دا دستی تو او قدر возможность بود تو نخوردی یک کسی که ما یک کم بغل منزه که یک رکلام کردن در کورای خیلی قسم به تو میگیم ایامو میکنیم کی خیلی میگیم که زندگی نه که ما نمیتونیم یک کسی به اسم رکلام کنیم که یک آدم دیگر را مثلا ما فکر میکنیم که این خودش ترام نمیو اکو با یوتیوب اما دا یات تشنه نشینی را لبی برده دا پیش تو او قدر возможность بود تو نخوردی یات مارم شیکنم پای خدمت کور کنم چشمام یات چون چی نوشم یات بجای آب شیرین نیش نوشم شوری اشکام یعنی که مادام یات پای خدمت بش کردم نرم ارس هر رای بد نبره پام یا ما داره پیگم زدم که پای که ما اترم چی نبود چه مورا بیشت میبره مثالی گپ نه پا ما بشکنم پا ما نرم رای حرام می مقصد دادم نه پای مرا جوان نبره مرا کلوب نبره مرا دیسکوتک نبره مرا وقتی گپو پیش یگون دختر سرچ نبره بشکنم پا ما بشینم تواتی بودت کنم مرا یات بجای آب شیرین خرم شوری اشکام مرا یات که ما شیرینی حیات بگذارم ما برای گناههای خودم گریه کنم پیش خداوند توبه کنم مرا ببخشه چخری بود؟ یا تمادا بدنامی دوره خط زندانم چخه دستی خالی چخه صحیفه های کتابی تو در چشم مخالیه یا تمادا یا دادن کیمیات و حالیه کراچی مرا پوس یا تکی ما صبر کرده بتونم وقتی که ما مثالی گپ رویه خودم در راست میرم موزی مثالی گپ نسامم دل تصور که تو در سنت پیغمبر قد رفته است نه جت میورداری پوتا میورداری وقتی که آب میخرید از زمین سنت پیغمبر 6 تا آب نوشیدن مثال سنت پیغمبر قد رفتن رفتار کردن مردم خیلی میخنده میگه چنیشان دو دسته پاک از اوخه این بدنامی میشه و ایت دان زیوا که ترا مسخره میکنن تو ما دا یات همی بدنامی دا صبر کردن چه دستی خالی تو قبور دی جهان تو هیچی نداشتی نه که چه چیزی جهان قبور دی دوره که تو دا گفتی گپو حدیث چیزا через کتابا می اومد هاز اینترنت любой صفحه را ورق میزه подробно فهمونده که تو دستت خالی بود مثل همین که هیچی возможность یک ما داریم نداشتی نه که چه تونستی او جهان بردی صفحه های کتابی تو در چشم مخالی خیلی معلومه که من دستیخ پار معنای گپای را نفهمیده استم همین من یادم تا حاضر ما گپای که تو نویستگی شاعر را در نظر دارم که نفهمیده استم ما معنای می گپورا یا تمادم یاد دادن که یاد بتو محلی را مثالی گپ مثل یکی در ما با همون خاطرم که چیزی را که ایتی یاد گرفته استم چیزی که تو ما را یاد دادستی ما همراه یعنی ساده کرده زبانی کوچکی قطعی در مردم فهمونده استم ها بارای روی خر گرفته روی آدم دا بسته استم مای راهنمای راه گمزده را باور کرده استند مثالی گپ بارای روی خر گرفته روی آدم دا بسته استند مثال که کامپوس رکلام که استم امی یا ایکس بیت این همی باره هست کی گفتی گپو ای روی خر گرفته در روی یک بنده دیگه مونده است که نه راه دا بود رو خیمو را گناه نه تو بای میتی سمتا نه تو بود رو گلاوی ما فایده بینم مای راهنمای را گمزده را باور کردم مثلا 300,000 подписчик ما دا آدم خوب میدونن چی میدونن اتاک نه که ما لاگیش نبوره کجا برده استم ما خودم راهگومو زدارا باور کردستن مرا یوته ترس یک طرفه را مرا یوته که ما سه طرف میتونستم مرا نجاته مقصد که مرا یوته ترس یک طرفه را مرا یوته ترس یک طرفه یکی دانشمنده فقط خداونده
мара ёте ки ман то қай худованд битарсам, ман аз се тараф тарсидестам, мара наҷоте иса барои нафсам тарсидестам. Не пушам, бихӯрам, биёвам, хона кунам, мошин кунам, иса барои ки очам серай, очам созай, кӯдакам созан, фикри семьяву дигар шудай. Иса сем тараф естественно худованд хиша ки ман ғайри худованд бо ай нафс гушнагиву бесумӣ метарсам, ман ай оилам метарсам. мехоҳам гӯнги кур боша, хомӯшима гӯш кунам, нигоҳ кунам, пургӯ боша. Худо устод мехоҳам, худо устод мехоҳам кари куру гӯнг боша. хомӯшима гӯш кунам, нигоҳ кунам, пургӯ боша. мақсади гап ки устоде мехоҳам ки кару куру гӯнг боша. вақте ки ман ашибка кунам, мара нага ки ты одам намешай, кар боша, нашнав ашибкаи мара. кур боша, вақте ки ман ай бада рафтам, нага ки кар давай биза брата, ҷавоб ту одам намешай, битона бахшида. гӯнг ба ӯ хотире ки кару куру гӯнг боша ки мисоли гап мара сухани бад нага, мара дилмонда накуна ҳаёт. хомӯшима гӯш куна, вақте ки ман хапам на он бидона ки значит ман виноватам ки пеши омада сарма хам кардам истодам. нигоҳ куна, пургӯ боша, нигоҳ куна, мақсад рафторои мара бинаву пургӯ боша, бифаҳмона ки ту инаи рақати бира. нага ки ту чӣ ба ин рақат рафти, буга ки ту дар ҷои наи рақати бира, нахеле. устоди бесавод мехоҳам ай пешаш дор наистам, қисса гӯши кар хонума ҳарф пеши кур нависам. мақсад ки устоди бесавод мехоҳам ай пешаш дур наистам. ҳама вақт савод дигар чиза, ақл дигар чиза. пус устоди бесавод боша, мара ёд ната буга ки инаи информатика инаи хеле кор ку. нага ки инаи гуфти гапо. короче мисоли гап бигзор ман ай математика қафомонум, бигзор манро саведа додестам талабода бихонани дарсорава. мақсад ман ҳозир уже дар ҳолате задам ки гузашт даврае ки ман бояд дар мактаб мехондам математикара, гузашт даврае ки бояд биологияву химияву физикара мехондам, забони русира мехондам, ин давра гузашт. ҳозир мада устоде дар кор ки савод уже мада натонам омӯхтане ки мада ақл ба ақл боша. мада ақл қатъи устоди бесавод не ки ба ақле ки ҳаёта дидагия. устоди бесаводе ки бигем зӯруш нарасид, камбағал калон шид, натонист ягонҷо хондава, ҳаёта дид фаҳмид. ҳала пеш гаптон да бахшиш мақсад вош уже маълум буд ки ба киёра дахл доран ами гапҳо. вале шумо мегӯед ки худо устод мехоҳам ки кару куру гӯнг боша. мисол инайра кия дар назар дорем, кира мақсад аму вақти текст нависида душаи шумо хост. ин чизо чихе бугӯям чизе ҳаст ки помощь придёт ниоткуда мегӯян ку. ин ҳамон хеле устоде аст ки вот хеле одам кӣ мешавад, тари одам ягон одаме мешавад ки вот допустим Номон Алихон, як дар интернет бизане Номон Алихон дар чиба примеро меёра ки вот допустим дар бораи ҳазрати Мусо нақл мекуна, мега пеши Фиръавн рафт, ҳамура пример меёра, мега ки тасаввур кунед як мардак ба сари Ҷорҷ Буша рафтаестай, дар рӯ парӯш як гала армия автомат қатъи истодагия, як қафур танка БТР истодагия, мега ки агар ки ҳазрати Мусо гуфт ки ман ягонтаи шумо қатъи ҷанга чӣ кардан намехоҳам, ман шуморо мебахшам мега. мега ки тасаввур ки рӯ паритон он қадар чӣ бошад, чӣ дух мекунӣ ҳамура букам хӯ Фиръавн сами магӯши чӣ буд президент будам давраи худшда. мисол бин чӣ пример меёра. мисоли гап мега ки мо ҳозир агарам хеле направление мо дар худованд дахомон я ваҳӣ биё ку мехе бидонем ки дуомон қабул мешавад, бояд мо ягонҷо барем чӣ талаб мекунем, худо маро тариб бите, ӯ тариб бите, ин хеле бите, ӯ хеле бите. ҳазрати Мусо алайҳиссалом мегуфт фақат чӣ кард, фақат ки ё Аллоҳ открой мою грудь, яъне ки синаи мара ҳуй ки синаи мара ҳуй ки ман уверен шам ман дух пайдо кунам. инами қачиз талаб карда худо ки синаи мара кушода бигардон. мисол нехе примеро меёра. баъд давомаш қисса гӯши кар хонума пеш гӯши текст ҳарф пеши кур нависам. яъне ки одами кара ман бишнавам ки додар инаис рафтем, одами кура дар пеш нишон дода битам ки наира туғрия. лек без забона дастам, дар қасди забардастам мо. нигоҳ ки лек без забона дастам, дар қасди забардастам. аммо афсӯс ки ман ҳамин возможностҳоро надорам. ман ҳозир агарам чизое ки дар кория бикунамаш, иса гуфти гапо иш меҷиқам, мисол рептиҷи иса иш дисад мезана, иса дигар дигаш ай 100 тараф маро меҷиқан ғам метан.
вот допустим мисоли оддӣ мегирем ҷои пушудаш неста хайҷа гуногор ман хадам будам не ки ба забони кӯчакӣ меган адаб ростки омӯхтааст беадабон бод ман дар роли маст бангидро омадам хидма пас задам ки оқибатш нехеле мешава лек мара бурдан сохторҳои қудратӣ ҷаримам кардан мисол ҳаст ку чизое ки хотя барои ҷавонро фаҳмодан бояд сатҳи психологии вода бафурои ки бифаҳмонишон вора ранги ойна хичона нишон биди ки бифаҳмандатаё бифаҳмонишон ин чиз амира мара бахш барои бепо давида де расидан бепо давидестам мисоли гап ман ҳози пои равон надорум яъне ки ман возможности амвора фаҳмонда надорум не ки итак ман риск карда амвора фаҳмондаестам яъне ки да ҳамун роҳ рафтаестам не ки бепо бепо давидестам хай беохир чакабра кун баъди интиқолаи ҳақиқат агар бирасанд дастом оғӯш мекунам дӯстема ки ман да ӯ душманам интиқола медонӣ чия интиқол перевод кардан аяҷо да ҷои дигар вот допустим ман институт ба он институт перевод мекунам мешава интиқоли донишҷӯ аз ин донишкада ба фалон донишгоҳ баъди интиқолаи ҳақиқат яъне ки баъди агар ман ҳаминқадар ҳақиқата бикунам ман проблемам нашава ман ягон риск накунам ягон мисол маҳкам накунам як ҷода як кас қасдм нагира бизанам бикушам мисол допустим чӣ хела як каса мера мегӯяд на хели одама на хели форма мепӯшонӣ хоҳартата фалон одами мисол баъди интиқолаи ҳақиқат агар бирасад дастом оғӯш мекунам дӯстема ки ман да ӯ душманам и падару модарай ки мо асос мо душмани модарем хотя модар дӯсти моҳай мо дар шикамаш буданда нолаи даҳанша мехӯрдем вақти дунё омадем мо умрша мехӯрем вақте ки мерава ай дунё меросша мехӯрем мо фақат модарай хӯрдем тамом хӯрдем хӯрдестем мехӯрем нони даҳанша умрша меросша маъно як текст дар чӣ вардорум ман равози охи равози далаган мегири ба пиёза да будош хоб ва фикрам хоб ту як саволета охири бар мара каш ман хостам ки чиза хеле аделни чахчах кунем ки не ки бози форид ман ҳарчи дар барномаи гузашт ҷиз биз дора дар чӣ бигиремш дорен лаган намакш андохтем ман ҳо инами таваққа ака ира да ин мегирем ака ана пиёза да бигир оли нон дорем нон ин ака я қати рӯғанош озу мерезем не бачаҳо як брачка нон дарафтака мазаша бишем марио барои одамои харобай вес мета вот допустим ты тарозу да 40 килои намера бихи пага мера 42 килои бисмиллаҳиррахмонирраҳим бародарум мечашем баноми худоянам чура ана бароям гурдор пури санг мешава аз ин мешада тарозу ба худои гаррени шурака ҳофе қач об мехӯрия таид тао духӯрдо и хали шур не ака слишком шураку ам хали ака биёира бихӯрем ака бихӯрен оштон шама барои шумо рафтам бародарои азиз охир дар авқоти кадагӣ акай шабос мардак бурӣ бо хали фикр накунӣ ки и қак шурай ма вой ма кесам ганда шурай ки ба ҳар ҳол ака чӯхро сухта кадам ой май бад кард ба худо ба маза кам тарак шурай маҷбур нахӯрен ака кайф қам бихӯр мақсад ака ба ҳар ҳол мо шумо раҳмат мегем ки дар барномаи мо маҷбуртон кардем ки иштирок кунем ва розӣ шидем ташаккури зиёд канам де гап мезанем ман розӣ намешудам любой вақтҳои губраш кард гап нест ака раҳмати калон ози нон биёя я балу када ба нон мехӯрем шака дар охир барои бародарое ки тамошо мекунанд чӣ гуфтани дорем хай эҳтиёт кунед авқот шур нахӯрен гурдотон санг мегирад баъд хабаргирӣ биёед бачаҳоеро ки озӣ мехӯранд хай зинда ва сарбаланд бошед мо ҳам ҷодаем ҳой ҳой кунед худо нигаҳбонтон бародаро раҳмати калон барои иштирок кардан дар барнома то барномаҳои оянда зинда бошед